Ин мардуми зиёд барои тамошои филм, бале филми 12 соли интизорӣ ҷамъ омаданд. Барои баъзан нафарон ҳатто чипта нарасид. Аммо барои ба ин натиҷа ноил шудан ҳайати кории филм ва ҳунармандон заҳмати зиёд кашиданд. Филми 12 соли интизорӣ аз ҷониби муассисаи давлатии Суғдсинамо ба номи Комил Ёрматов дар ҳамкорӣ бо телевизионҳои Синамо ва Танин дар муддати 45 рӯз сабт шуда 6 моҳ танзим, садогузорӣ, оҳангсозӣ ва рангпардозӣ шудааст. Дар гурӯҳи филмофарон ҷавонони соҳибкасб аз тамоми манотиқи кишвар ҷамъ омаданд. Яке аз аввалин корҳо дар филм интихоби ҳунармандон аст. Моҳи августи соли 2015 барои интихоби ҳунармандон коргардон Муҳиддини Музаффар ва ёвари коргардон Далери Имомалӣ пеш аз вақти наворбардории филм кастингро дар вилояти Суғд ва шаҳри Душанбе гузаронида буданд. Ин кастингҳо барои дарёфти ҳунармандон аз ҷиҳати чеҳра монанд ба ҳамдигар ва ба нақшҳо мувофиқ будани онҳо гузаронида мешуд. Вақте ки ин сценария омода шуд, барои ман ҳам интихоби ҳунармандон аз тамоми Тоҷикистон бисёр сахт буд. Барои сабт кардани филми 12 соли интизории мо барномарезии мо хеле ба шиддат буд. Дар муддати 45 рӯз бояд хеле корҳоро мекардем. Барои ин албатта ҳунармандои ҳирфаӣ хеле муҳим буд. Барои он ки бо ҳунармандое ки масалан таҷрибаи кам доранд дар ин муддат кор кардан хеле вазнин буд. Барои ҳаминам ду карата вазнин буд барои мо интихоби ҳунармандон. Ҳунармандон дар нақшҳои асосӣ ва дуюмдараҷа интихоб шуданд. Дар нақши Фаришта Таҳмина Раҷабова, дар нақши Баҳром Муҳаммадалӣ Маҳмадов, дар нақши Гавҳар Дилбар Сулаймонова, дар нақши Саттор Насриддин Асадуллоев, дар нақши Ғаффор Муҳаммадҷон Шодиев, дар нақши Идигул Моҳпайкар Ёрова, дар нақши Мурод Хуршед Мустафоев, дар нақши Далер Фарҳод Тухташов, дар нақши Шароф Нозим Меликов ва ғайраҳо. Нимаи моҳи сентябри соли 2015 инак ниҳоят сабти филми 12 соли интизорӣ низ оғоз шуд. Дар ҳар филм хонаҳо таъмир мешаванд ва мувофиқи сценария омода мегарданд, то ин ки ба намо зебо тобанд. Ҳайати кории филм, хоса устоҳои саҳнасоз, даст ба сохтмон ва таъмир мезананд. Ман ҳамчун ёвари продюсер дар ҳама саҳнаҳо иштирок доштам ҳамроҳи рассом. Масалан, як объекте ки мо съёмка мекардем, вақте ки мо омода мекардем объекта ва саҳная, масалан, боз мо ва саҳная ба гурӯҳи эҷодӣ месупордем, ба дигар объект мекӯчидем ва ҳаракат мекардем, ки кори мо сифатнок анҷом ёбад. Ҳар якта детале ки дар он ҷо истифода мешуд, ман ҳамчун ҳам реквизитор, ҳам ёвари продюсер аз куҷое набошад пайдо карда меомадам. Гарчанде ки дар филмҳои дар филми Паймон ин чи мушкил буд. Масалан, ёфтани як детал, як реквизит барои мо бисёр мушкил буд. Аз куҷо меёбам, аз куҷо дар меёбам? Лекин дар ин аллакай барои мо ин проблема набуд. Аллакай мо сарқал ёфта будем дар филми 12 соли интизорӣ. Соҳибони хонаҳои қаҳрамонони мо ҳеҷ бовар надоштанд, ки сабти филм ин қадар душвор аст. Барои халқи азизамон меҳнат кардастам, барои фарҳанги тоҷика бардоштам. Раҳмат шумо, осон не. Мо ду хона пайдо кардем барои қаҳрамонҳои асосӣ, Фаришта ва Саттор. Хонаҳо ҳамаш окей, режиссёр дид, маъқул кард, гурӯҳ дид, маъқул кард, наворбардор, ҳама ба ҳама маъқул шуд хонаҳо. Баъдан баъд аз як рӯзи дигар бояд сабти филм оғоз шавад, лекин аз ҷониби соҳибхонаҳо рад карданд, гуфтанд, мо розӣ шуда наметавонем. Пас аз 2 рӯз сабт оғоз мешавад, боз гурӯҳ ҳама каса аз паси ҷустуҷӯи объектҳо шудем. Мо мерафтем, як гурӯҳ хона пайдо мекардем, режиссёр аз макони сабт меомад, медид, хона маъқул мешуд ё ин ки не. Пештар аз ин филм, гӯем, филмҳои кӯтоҳу дигар чизо кам-кам кор мекардам дар масъалаи нуру дигар чизо, аммо, гӯем, таҷрибаи калонтарин дар ин филм буд. Вақте ки филм оғоз мешавад, дар оғоз нақшабандӣ мешавад ва ҳама корҳо тақсим мешаванд. Бар дӯши ман Ба ҷуз ташкилии кулли кори филм, ҳамчунин ёфтани автомобилҳои дар солҳои 2002-2003 истифода мешуданд бояд мо меёфтем ва ман инро зуд барои худам қабул кардам ва гуфтам, ки хеле осон аст. Ва бовар кунед, барои иҷораи автомобилҳо маблағи зиёд сарф кардем. Ин барои ман ҳамчун нафаре, ки ин вазифаро бар дӯш доштам, ҳам аҷиб буд, ки чӣ тавр мешавад, масалан, ки автомобили кӯҳна, ки аз ҳама ҷо ёфтан мумкин аст, лекин ин дар назар чунин будааст, ки ин гуна автомобилҳо аллакай оҳиста оҳиста чун кӯҳна шуданд, ёфтанашон мушкил аст. Дар қисмати омодагӣ яке аз масъалаҳои муҳим интихоби дурусти либос ва ороишоти хонаву мошин ба ҳисоб мерафт, зеро дар филм тафовути 12 сол бояд нишон дода мешуд. Вақте ба ман пешниҳод карданд вазифаи рассоми сару либосро дар филм, ман аз ин чиз дар ҳаяҷон будам аввал, барои он ки дар филм сол солҳо мегузаштанд. Барои ман зарур меомад, ки мувофиқи ҳамин солҳо ба ҳунармандон либос интихоб кунам. Ба ман зарур омад, ки якчанд наворҳои солҳои пешро тамошо кунам, аз мисоли занги охир, занги аввал ва тӯйҳоро. Ва ин наворҳое, ки ман тамошо кардам, дар вақти сабт ба ман хеле ёрӣ расонданд. Чита навистагӣ? Агар операторӣ накунем, ин корҳои шумо таърихта намемонад. Хеле хеле зиёд аст, саҳнаҳо хеле, ҳар як саҳнаро бояд ки боло дод. Қиссае ҳаст, ки пас аз зиёда аз 150 вохӯриҳо навишта шудааст. Ин вохӯриҳо бо занҳое, ки аз оилаашон ҷудо шуданд, бо занҳое, ки дар хонаҳошон шавҳарашонро интизор, бо сардорони саҳшҳо, шӯъбаи сабти асноди шаҳрвандӣ дар вилоят, дар вилояти Суғд, дар шаҳри Душанбе, бо вохӯрӣ бо судяҳое, ки парвандаҳои оилавӣ, бо парвандаҳои оилавӣ машғул ҳастанд, чандин делаҳоро омӯхтем. Яъне ин маҳсули зиёд зиёд вохӯриҳо бо ҷомеаи мо аст, ки чӣ қадар дар он ҷо статистикаҳо бениҳоят вазнин ҳастанд, ҷудошавиҳо. Ин баъд аз ин қадар вохӯриҳо навишта шуд ва қаҳрамони сабт ин сценарии филм дар асоси ҳодисаи воқеӣ, дар асоси се қиссаи духтаре, ки дар ҷумҳурии мо зиндагӣ мекунанд, гирифта шудааст. Кино дар оператор кадросу кор мекунад, устод. Театр мекашам, бемалол хоб кунед. Инҷа, устодҷон, устодҷон, бахшиш, ман медонам, ин саҳна беҳад вазнин аз ҷиҳати он, ки ҳашта ракурс дар як кадр, устод. Ту боварӣ дорӣ, ки модари набераи мо аст? Шояд беҳтараш ӯро ба хонаи падару модари Мурод барем, а? Гапатро дониста зан, ту ҳақ надорӣ, ки ӯро насанҷидаву бе ягон далел туҳмат кунӣ. Як саҳнаи финалӣ буд, саҳнаи 85, ки дар духтурхона дирӯз сабт шуд, ҳатто як рӯзам атмен шуд. Шумо баъди он саҳнаҳо худатонро чӣ хеле эҳсос мекардем дар миёни ин гурӯҳ? Ин як корест, ки дар ҳақиқат баъзан ҳолатҳое мешавад, ки одам, актёр омода мешавад бо фаҳмиши худаш, баъд вақте ки мебиёяд, бо вазифаи дигар аз ҷониби режиссёр мегирад, ина ба ҳам овардан бисёр мушкилӣ мекашад одам. Бо нақши Идигул филм чӣ гуфтан мехоҳад? Идигул аз қабили ҳамон гуна занҳое ҳаст, ки хеле масъалаҳоро яктарафа фикр мекунад. Дар андешаи аз қабили ҳамон занҳое ҳаст, ки талош мекунад, ки дар ҳама масъалаҳо гунаҳгорро дигар кас барад. Аз қабили ҳамон нақшҳое ҳаст, ки мехоҳад, ки дар хона ҳукмфармо бошад. Аз қабили ҳамон занҳое ҳаст, ки андеша дорад, ки арӯси хонадон бояд хизматгор бошад. Мехостам дар ҳақиқат як хуштомани золими золим бошам. Масалан, ҳоло ки хуштоман нашудед, ин хуштомана аз куҷо тавонистед офаридед? Шояд аз оне ки бо чунин занҳо вохӯрда будам ва аз он шунидҳое ки хуб келинҳои ҷавон ки ба оилаи нав зиндагии нави худро дар он ҷо сар мекунанд ва шояд аз он ҳам каме як информатсияи худро доштам. Аз ҳама саҳнаи сахттарин рост саҳнае ки ҳамин Мурод ба ман ҳуҷум кардагӣ буд ҳамон буд ва ин саҳна барои чӣ ҳеҷ гоҳ аз хотири ман намебарояд, барое ки дар ҳамин саҳна ман захми сахтро ба пои чапи худ гирифтам. Вақте ки Хуршед Мустафоев маро тела дод, ман афтидам. Дар вақти афтидан аз ҷиҳати диди камера ман бисёр хуб ғалтидам, лекин аз ҷиҳати диди худам почаам қат хӯрд. Дар ҳамон лаҳза ҳамон ангуштаи калонии пои ман баромада буд, аз ман бехабар. Пардозгар Манижа Холова ҳамеша кӯшиш мекард то қаҳрамонони филм ба таври воқеӣ ба навор гирифта шаванд. Сохтани гримҳои мураккаб ба монанди саркафидан ва хуни зиёд барояш мушкилӣ пеш меовард. Ҳунармандон чун саҳнаҳоро воқеӣ иҷро мекарданд, дар баъзан саҳнаҳо ҳатто хуни сунъӣ низ лозим набуд, зеро аз зарбаи мушт хуни табиӣ ҷорӣ мешуд. Бачаҳои ҷавонро чӣ хел қабул кардем? Масалан, дар проектҳои қабли шумо пардозгар будед, рассоми либос будед, ин корро шуморо ҷавонҳо гирифтанд. Чӣ хел баҳо метиҳед ин корро? Ман нав ҳис кардастам ки ман чӣ хирагӣ мекардам, да, значит, вақт шуда бай кинода. Барои ки хирагӣ кино мекунад, як мегӯй, мегӯян не, гуфтаги худшона мекунад. Яъне унҷа дай ман ҳам хир будам. Чӣ таҷрибаҳо гирифтем? Аввал зиқ шудам, ба гиря кардам. Ҳозир имрӯзо? Баъд хай ҳозир одат кардам. Исход нест, гуфта аз ним буд, давай, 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 переживай. Ду зинаи аз волидон дилсард шудан аст, ки бояд дар чашм акс шавад. Мана имрӯз яке аз саҳнаҳои вазнинтаринро Насриддин иҷро кард. Чанд лаҳза пеш Насриддин ҳаминҷо бурда маҳкам карда будем дар торикӣ. Инҷо ҳозир рӯшноӣ аст, инҷо торикӣ буд. Ҳей! Ҳей! Ёри диҳед! Мурод! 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 Муҳиддин охирон кадри маро гирифт, оқибат сари мада об рехт. Миллион рӯз. Ҳамин эҳсосот аз ҳама эҳсосоти бадтарин дар зиндагӣ аст. Ту ин қадар ноумед мешавӣ, вақти туй ту бисёр ба умед шавҳар мекунӣ, ба нияти як зиндагии покро оғоз кардан, зиндагии тозаро ба умед. А дар вақти ҷудошавӣ болу парат мешканад. Бисёр як ман намедонам ки чӣ гап ёбам. Қинд аст, тамоми баданат меларзад. Охир модарҷон, барои ман дидани он ки шумо фаррошӣ мекунед бисёр сахт аст. Ту маро намефаҳмӣ, ту маро намешунавӣ. Орзуи ман туро духтур дидан аст. Ман фикр мекунам ки бояд ҳар инсон мисли Далер зиндагии худро қурбони мақсадҳои худ кунад. Дар пушти ин гуна одамон хуб аст ки бошанд мисли модари Далер. Як нафаре ҳаст ки эҷодкор, яъне эҷодкор дар дарунаш. Як нафаре эҷодкор аст, бояд вай як зиндагии зебои худашро сохта дошта бошад. Барои ҳамин фикр кардем ки чӣ хел кунем ки ҳамин қаҳрамон, яъне эҷодкориҳои қаҳрамонро ифшо кунем. Ва ба хулоса омадем ки вай аз ҳамин коғазҳо, яъне аз ҳар чизе ки ҳаст, вай ягон чизе месозад, вай зиндагиро дигаргуна мебинад. Ва ин аз коғазчаҳо сохтан ва ин чизо, яъне барои пурра кардани нақши қаҳрамон, барои фарохтар кушодани характерҳои қаҳрамон кӯмак мекард. Ҳар дафъ шумо мегӯед ки болои ин чиз ба ҷиддӣ фикр кун, мана результат. Ҳеҷ гап не, ман кор мекунам. Мисли падарат ба Россия рав, дар сохтмон кор кун, ҳамаи саломатиятро барбод деҳ. Рав! Чӣ бардошту доред аз Кор бо ин гурӯҳ. Ман бениҳоят хурсанд ҳастам, ки бо ин гурӯҳ шинос шудам, бо ин гурӯҳ ҳамкорӣ кардам. Мебинам, ки дар ҳамаи бачаҳое, ки дар ин гурӯҳ кор карданд, ҳамаашон бачаҳои боистеъдод ҳастанд, бачаҳое, ки онҳоро як кас дида ҳавасаш меояд. То ин ки аз нигоҳи ҳирфавӣ наворҳо бардошта шаванд, коргардон, наворбардорон ва танзимгари филм пеш аз сабт нақшаҳои ҳаракати ҳунармандонро дақиқ мекашиданд. Ҳама вақт аз наворбардор таҳиягари филм чизе пурсон мешудем, ӯ чунин мегуфт: Объектив чирк ашна, объектив чирк ашна, объективат чирк ашна. Муфаттиш будааст, мегӯяд, ки акоямро аз боиси маводи нашовар ҳабс карданд. Гиря кун, тамом, дасарта хам кун. Молодец. Кани, там нақш карди шуди худта? Нақш достми? Кино мақбул шудастми ту? Кино мақбул шудастми? Чӣ мақбул шудааст? Ту ҳар азоб ҳар рӯз гап мешунавӣ? Одат кристатям. Масъалаи бо ҳунармандони ғайриҳирфаӣ кор кардан барои коргардон албатта вазнаи худашро дорад. Вақте ки ту ҳамин нафареро, ки ба қаҳрамони ту монанд аст, меёбӣ, аллакай 50% масалан вазнинии коратро дар майдони сабт мехарӣ. Мо як саҳна доштем бо равоншинос Саидмурод Давлатов. Мо онҷо духтарҳое, ки мактаби актёриро нагузаштаанд, кор кардем. Маро дар хонаи онҳо ҳамашон мезаданд. Яке дидам, ки он духтар ин қадар самимона мегуфт, ки яъне вай ин боре, ки гап мезанад, дар зиндагиаш дидагӣ аст. Ба куҷо равам? Ман дар ин дунё ба кӣ лозим? Дӯст, вай қаллобу палид аст. Вай ҳамаи моро дар ҳолати ногувор гузошт. Нисбати ин нақш ҳамин қадар иттилоъ дорам, ки ин яке аз он зумраҳо шахсоне буд, ки яъне бо ҳанотӣ, бо мардумфиребӣ, бо роҳи сабук, яъне ба даст овардани маблағ сару кор дошт, зиндагӣ мекард. Барои маблағи сабука ба даст овардан ҳатто аз хуни инсонӣ намегардад чунин одамон. Ҳама оҳанг ва ҳатто ҷузъитарин садои мусиқӣ дар филм муаллиф дорад. Оҳангсози саршиноси кишвар Зайниддин Каримов дар ҳар саҳна мувофиқ ба рӯҳияи он мусиқӣ эҷод кардааст. Масалан, ин хел мешавад. Масалан, ҳамун саҳна ба агар якум нотаҳош дуруст биёд, ҳамун мувофиқ биёд, ва мерад равон, ҳам нигоҳ карда автоматикӣ, да. Агар як хел саҳнаҳо ба 3 рӯз, 4 рӯз масалан мешинӣ, баъд баромада камкак истироҳат карда рафта боз шинид, агар ҳамун мусиқӣ маъқул намешавад шумо. Барои коргардони садо Муҳаммадҷон Раҳматов лозим меомад, ки дар ҳар саҳнаи филм иштирок намояд ва садои ба филм заруриро сабт кунад. Ман беҳуда ин қадар кӯшиш мекунам. Кори садо дар филм барои ман душвор буд, вале барои ҳамаи нигоҳ накарда ман хеле чизҳоро омӯхтам. Вақте ки дар наворбардории филм, дар наворбардории саҳнаҳо фурсати кам буд, барои ҳамин садоҳои ҳамаи саҳнаҳоро аз нав коркард кардам. Нафаҳмидам. Вақте ки аввалин маротиба Муҳиддин тавсия дод, ки биё якҷоя кор кунем, ман ин лоиҳа аст, ман хеле мехоҳам кор кунам, аз ҳамон рӯз ман тасмим гирифтам, ки ман кор мекунам. Аз ин чиз ман хушбахт ҳастам. Ман он вақт ҳеҷ ке намешинохтам, ягон нафаре дар ин соҳа намедонистам, лекин ман ба худам ва ба Муҳиддин, ки аз ин пешина корҳошо дида будам, бовар кардам ва якҷоя ин корҳоро анҷом додистам. Полностью аз ку медонам, як бор рафта метавонем, давида, как будто надавида, ки барои бозӣ мекунем. Чизе ки ман кардам, бозӣ ман чун бозӣ хотир вазифаш ҳаст. Шарам додад, баба, ба ҷавоб буд. 25 та поводи додгӯӣ ҳаст ака. Ором шавам, чӣ хел, чӣ хел ором шавам, ором шавам. Вақте ки сценарийро хондам, яке аз нақшҳое ки шояд аз ҳама асосӣ чизе буд, ки ба ман бисёр наздик буд, аз яъне писари як оила, яъне ки писари калонии як оила ва тақдире ки хоҳару, яъне ки ваёашро бояд ки ҳал кунад ва падар, ҳатто модар ба ӯ вай мекунад, яъне ки ҳамин тақдирам ба ман бисёр монандӣ дошт ва гарчанде ки бисёр мехостам, ки ба ман зиёдтар монандтар бошад, яъне камтар одами сабуктарак, вайтар, ҳам хеле хислати ман, лекин хайр, режиссёр мехост, ки дигар андак, яъне вай аланг, ки одами дарав аланга мегирифтагӣ вай бошад. Шояд намедонам дар филм чӣ хел ин иҷро шуд. Куҷо дидӣ, ки кӯдако камерада нигоҳ намекунад? Ман ба ҳамин аҳамияти ҷиддӣ додам, ки онҳо ба камераҳо аҳамият, тамоман аҳамият намедиҳанд. Ту дар оянда актриса шудан мехоҳӣ? Актриса шудан мехоҳӣ? Ҳа. Як рӯзу як шаб шуд аз хонатон дур, зиқ нашидӣ? Не, зиқ нашудам. Не, зиқ нашудам. Не, онам актёр шудан мехоҳам. Яке аз лаҳзаҳое ки мехоҳам гӯям, ин ҳамун як саҳнае буд, ки духтари Фаришта, Рафоат, ки нақши онро Нозанини хурдсоли мо иҷро мекунад, аввалин рӯзи сабташ буд дар хонаи Фаришта ва бояд ҳамин лаҳза лаҳзае буд, ки аз мактаб меомад, гиря мекард. Ман модарандар намехоҳам, ман дигар ба вай хона намеравам. Ман бо шавқ бозӣ мекардам. Саҳнаҳое дошт, ки онҷа гирьяву ҳолатҳои сахт дошт, шумо бояд гирья мешудем, зиқ мешудем. Ҳамоно чӣ хел буд барои шумо? Сал қаинтар будам. Шумо аз ҳамин гурӯҳ аз ҳама бисёр кира ёд мекунем баъди кино тамом шудан? Ҳама. Мисол кира метавонед ёд кунед? Ман ҳам калон шавам духтур мешавам, ҳам актриса мешавам. Ҳар душ. Душвор аст. Аз як ҷиҳат осон аст. Аз он ҷиҳат душвор аст, ки кӯдак ҳанӯз намедонад, чӣ мехоҳӣ ту. То он лаҳзае ки ту ӯро фиреб карда, фиреб карда ба қолаби худат намедорорӣ, ин вазнин аст. Вақте ки бо кӯдакон бозӣ ба бозӣ бояд филмро сабт кард. Барои рангорангӣ ва ҷолиб шудани филм ин гурӯҳи корӣ даст ба эффектҳои визуалӣ мезананд. Дар ин филм низ имзои худро гузоштанд. Албатта, бисёр хуб аст, вақте ки мо ҳама чизро табиӣ ба навор гирем, аммо чун баъзан, масалан, обу ҳаво имкон намедиҳад, ки мо ҳар чизе ки мехоҳем вай кунем, баъд маҷбур мешавем, ки бисозем он чизҳоро. Албатта, сохтан осон нест. Барои сохтани ҳамун саҳнаи ҳавопаймо 6 рӯз вақт лозим буд, ки 6 рӯзи корӣ лозим буд, ки созем, чун истифода мо чун истифода кардем аз 3D моделҳо. Ин дар таҷрибаи офаридани эффектҳои визуалӣ дар таҷрибаи мо, бахусус дар таҷрибаи ман, ин бори аввал буд. Масалан, ман рашк мекунам ба он гурӯҳҳое, ки дар он гурӯҳ ақаллан чор коргардон аст, ақаллан чор коргардон аст. Вақте ки дар гурӯҳе ки ду коргардон аст, ва хушбахтона имрӯз бачаҳое ворид шуданд, ки кӯмак карда истоданд ба самти ёвари коргардони, Темурҷону Оламҷон манда кӯмак мекунанд дар баробари ин ки масъулиятҳои худшона доранд бо. Аммо барои як нафаре, ки фақат масъулияти ёвари коргардонӣ дорад, хеле азоб аст, ки ҳамзамоне ки ҳунармандоро ҳамоҳанг мекунад, ҳамзамоне ки проблемаҳои рӯи саҳнаро ҳамоҳанг мекунад, кати продюсеру директор миёни коргардон дар робита мешавад, ҳамзамон ту вазифа доре, ки тексту намедонам ким кадом масъалаҳои дигари ҳунармандоро бирасонӣ, ки тайёр бошанд, ва дар баробари ин бояд саҳнаҳои умумӣ кор кунӣ, массовка. Дар вақти сабт медонӣ аз чӣ хурсандам? Аз ӯ бисёр хурсанд мешудам, ки ҳамин рӯзи наворбардории мо тамом мешуд ва тамоми гурӯҳ ва бахусус режиссёр аз ҳамон рӯз розӣ буд. Ман аз ҳамон хурсанд мешудам. Ҳозир яке аз саҳнаҳое, ки хиёл мекунед, ки ин хел не. Ман метарсам, дада. Дар 12 соли интизорӣ мушкилӣ, шояд 39 рӯзи корӣ, ки мо доштем, 38 рӯзаш ашк буд. Бо сохтани ин нақши фаришта дар филм мехоҳем, ки духтарои мо дар худашон тарбият кунанд мубориз буданро, тарбият кунанд сабр доштанро, тарбият кунанд тамкин доштанро. Яъне мо бо ин қаҳрамон мехоҳем, ки барои духтарҳои мо муҳим будани дониш, муҳим будани ақлро нишон диҳем. Донишгоҳро хатм карда соҳиби диплом мешавам. Ҳеҷ чиз пеши роҳамро гирифта наметавонад. Барои мардум зарур омад, ки чанд дақиқа интизор шаванд, то ин ки саҳнаи калидии филм намо бардошта шавад. Ҳозир мо барои чанд ҳазорҳо мардум мушкил эҷод кардаем, барое ки як намои зебо гирем, як саҳнаи тақрибан як дақиқа, як дақиқа ҳам нест тақрибан, ман фикр мекунам. Ва бояд аз ҳама мардум узрхоҳӣ кард ва ба ҳамашон ташаккур гуфт, ба он нафарое ки ин лаҳза аз бозрасии давлатии автомобилӣ мо кӯмак карданд ва роҳҳоро бастанд. Ба ҳамашон ташаккур бояд гуфт. Ҳаматон маро бубахшед. Нарас! Зери борон ба фикрам ҳеҷ вақт фаромӯш намешавад. Хуб буд, ман фикр мекунам беҳтарин буд ва барои ҳамин ҳам, яъне ин саҳна ҳар лаҳза, ҳар як соат аз худ хабар медиҳад. Агар ҳастанд, чӣ дар театр, чӣ дар кино, зиёданд лаҳзаҳое, ки яъне хушам намеояд аз корӣ кардаам, аммо ба ҳар ҳол дӯсташ медорам, чун қувва сарф мешавад, нерӯ сарф мешавад, дил сарф мешавад. Барои ҳамин наметавонам бигӯям, ки кадоме аз он лаҳзаҳо дӯстдоштаринтаранд. Один великий мыслитель сказал следующие слова: То тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст. Мушкил осон кун касонро, гум макун. Чунон кун, ки ҳеҷ кас падару модари туро таъна карда натавонад. Фаришт. Он чизе ки Муҳиддин ба дар кор буд, аз дарун кашида бировард ва ман дидам, ки тамошобин нақс қабул карданд, миннатдорӣ карданд. Мо барои тамошобин, барои халқ, барои шумо кор карда истодем. Дар оянда дар Тоҷикистон Муҳиддин ҷои худаша мегирад ва ҳамчун режиссёр худаша аллакай мо дида истодем, ки ҳаст хеле режиссёрро. Хурсанд аз онам, ки гурӯҳи эҷодӣ, гурӯҳи он маъмурони ин филмнома хеле бачаҳои, бигӯем, агар масъулиятшинос ҳастанд ва масъулияти онҳо маро хеле хурсанд кард, ки ҷои хобу ғизо хеле хуб буд. Зери таъсири як гурӯҳи хеле эҷодӣ афтидам. Масалан, бачаҳои хуб ҷамъ шуданд дар гурӯҳ. Кош Худованд ба ино иқбол тиҳад. Чӣ мегӯянд, дар ин кори хеле ҳам сангину вазнин дар рушду эҳёи синамои тоҷик ман иншоалло боварӣ дорам, ки саҳми худашонро мегузоранд ва дар ин роҳи мушкил ба онҳо бурдбориҳо, муваффақиятҳо хоҳонам. Дар ин гурӯҳ профессионалҳое ҳастанд, ки яъне бе гуфтаи ман парвоз мекунанд. Ҳеҷ гоҳ планкашона аз он коре ки карданд, уна планка намегузоранд. Барои сохти синамо, барои Муҳиддин, барои гурӯҳи корияш дуои нек мекунам. Худо кунад, ки филмҳои тоҷик имрӯз ҳам рушд карда истодааст ва аз ин болотар бурояд. Шояд ҷолибтарин чизе ки буд, яъне кор бо ҳамин гурӯҳ буд. Коргардон кори худро мекард, рӯёвари коргардон, либос ва пардозгаро, либос пӯшон, яъне ҳама хеле ҷолибтарин чиз шояд ҳамин буд, кор, рафти кор, чунки ҳама бо тарзи профессионалӣ яъне кор мекардем. Кор хеле вазнин буд. Ҳайати корӣ ва ҳунармандон баъзан рӯзҳо то соати 1 ва 2 шаб кор мекарданд. Бояд қайд намуд, ки барои муттаҳидсозии гурӯҳ ҳатто ба бозии футбол ва дигар машғулиятҳо низ вақт меёфтанд. Сохтани филм бо гурӯҳи мукаммалу бузург, ки ҳамдигарро бо як ишора мефаҳманд ва барои расидан ба мақсад, танҳо барои расидан ба мақсад ҳаракат мекунанд ва ҷангу ҷанҷолу он проблемаҳое, ки дар дохили саҳна мешавад, ба шахсият бурда намешавад ва ҳамаи ин барои пурмаҳсул шудани кор. Командная работа мегӯяд. Инҷа ба ман ба худам ба шавқам меояд, шавқ меояд, ҳиссиёт, эҳсосоти ҳиссиёт чанд маротиба зиёд аст. Аз хушбахтиҳои гурӯҳи мо, ҷавонон, гурӯҳи Суғдсинамо, ҳамин аст, ки бачаҳое ба ин гурӯҳ ҷамъ шудаанд, ки ба хотири ғоя, ба хотири мақсади бузургеро иҷро кардан ҷамъ шуданд. Яъне дар ин гурӯҳ касе нест, ки ба хотири пул омада бошад, касе нест, ки ба хотири ягон манфиат омада бошад. Ман бо ин ҷавонҳои бисёр ҳам боғайрату талошгару андешаи солим доштаи худ хеле ифтихор мекунам. Баъзе нафаре ки ҳамвақт дар гурӯҳ ҳолати одамои хушҳол мекард. Гошон хеле кор кард, ҳамин баҳона мо ҳам хеле техникҳои ёд гирифтем. Ҳолати бисёр хубаш ҳамон бачам бачам, яъне бобии мо буд ва дар ҳама ҳолат мо дар як рӯҳияи нағз нигаҳ медошт. Хеле хуб. Бисёр чизо омӯхтем, бисёр чизо бачаҳо омӯхтанд. Аз мо аз онҳо. Дар охири лоиҳа аз ҳунармандон пурсида мешуд, ки дар оянда бо ин гурӯҳ ҳамкорӣ кардан мехоҳанд. Ҷавоби онҳо чунин буд. Ростиш гӯям, қабул мекунам, бо ҳама буду набудаш, чун гурӯҳ гурӯҳи хеле ҳам масъулиятнок аст, гурӯҳе ки ҳар касе он вазифаи худро медонад. Агар даъват кунанд, бо ифтихори бузург меомадам. Барои чӣ не? Албатта, агар даъват кунад, не намегӯям. Агар дар ҳамин филм бинам, ки агар бо мо ҳаст ҳамин пайвастӣ, барои чӣ не? Ман дар ин корам ягон ҷанг занам, ягон дар ин корам ҷанг кунам, илтимос шахсиятро набаридам. Ман ҳамчун як эҷодкори ҷавон, ҳамчун офарандаи созандаи ҳамин филми 12 соли интизорӣ арзи сипос мекунам ба ҳамаи он нафароне ки имрӯз барои рушд кардани тоҷикфилм саҳм мегузоранд, барои рушд кардани филми ватании худ, барои он ки ҳеҷ як миллате дар бораи масъалаҳои миллати мо филм нахоҳад гирифт. Имрӯз дар арафаи 25-солагии истиқлолият мо ба хубӣ фаҳмидем, ҳис карда истодем, ки ба ғайр аз худи мо, хонаводаи мо, миллати моро ҳеҷ касе обод намекунад. Имрӯз фикр мекунам замоне расидааст, ки бояд мактаби синамо дар Тоҷикистони азизи мо сохта шавад. Муассисаи давлатии Суғдсинамо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, хоса раиси вилояти Суғд Абдураҳмон Қодирӣ дастгирӣ меёфт. Раиси шаҳри Конибодом Ғайбулло Боҳирӣ низ гурӯҳро дастгирӣ мекард ва дар сабти баъзан саҳнаҳо иштирок намуд. Дар ин лоиҳа ширкатҳое буданд, ки гурӯҳро дастгирӣ карданд. Ба монанди Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, Маркази стоматологии Садаф, Радиои шаҳри Ман, Маркази ташаккули инсон Само, қаҳвахонаҳои Райҳон ва Заъфарон ва ширкати Азизӣ. Ҳамчунин телевизион ва радиоҳои маҳаллӣ ҳамеша ба гурӯҳ кӯмак мекарданд ва дар ҳама ҳолат дастгирӣ менамуданд. Гузоришҳо, ток-шоуҳо дар бораи гурӯҳ сабт мешуданд. Пас аз як соли фаъолият бо нахустин нишасти хабарӣ бо иштироки рӯзноманигорон, ҳунармандон, ҳайати корӣ ва муовини раиси вилоят Назира Ғаффорӣ кори Суғдсинамо натиҷабардорӣ шуд. Таваҷҷӯҳи васоити ахбори омма ва таассуроти тамошобинонро дар қисми дуюми филм аз филми 12 соли интизорӣ тамошо хоҳед кард. Инак бармегардем ба он ҷое, ки шурӯъ карда будем. Мардуми зиёд ҷамъ шуданд, ҳатто ба баъзеи онҳо чипта нарасид. Ба тамошобинон тамошои хубро таманно мекунем.